дуруд бинандаҳои сершумори барномаҳои телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз хоса барномаи ҷолиби хостаҳо. фарҳанг ҳастии миллат аст ва ҳамин аст ки ҳунармандон завқмандони суруду мусиқӣ пайваста роҳ оварданд ба мусиқии миллӣ ва фарҳанги миллӣ. воқеан ҳам моро месазад ки ҳамеша тараннумгари санъати миллии хеш бошем ва барои боз ҳам муаррифии дастовард ва рушди бемайлони кишвар талош намоем. бинандаҳои азиз, ин лаҳза баҳри болидарӯҳии шумо сурудеро дар иҷрои ҳунарманди ҷавон Фарух Абдуллоев пешниҳод менамоем ва баъдан шурӯъ мекунем ба хондани SMS паймакҳо. Дар идома моро ҳамроҳ бошед. شب میگو مرجان، روز میگو مرجان، شب میگو مرجان، لب داریم و در خواب میگو مرجان، عشقت نمیره از دل تو بگو چیکار کنم، کاری دل نمیشه و دل تو بگو چیکار کنم، روز میگو مرجان، شب میگو مرجان، آی مرجان، آی مرجان، آ تو یاری همیشه، آ مثلی تو شیرین، آ پیدای نمیشه، آی مرجان، آی مرجان، آ تو یاری همیشه، آ مثلی تو شیرین، آ پیدای نمیشه. چینم پیسته از دهانه بگیرم بوسه از لبانه بگیرم بوسه از لبانه بیکارم دستی عاشقم را و باقی سر بی بازوانه و باقی سر بی بازوانه روز میگم مرجان شب میگم مرجان روز میگم مرجان شب میگم مرجان لب داریم و در خواب میگم مرجان عشقت نمیره از دل تو بگو چیکار کنم کاری دل نمیشه و دل تو بگو چیکار کنم روز میگم مرجان شب میگم مرجان آی مرجان آی مرجان آ تو یاری همیشه آ مثلی تو شیرین آ پیدای نمیشه آی مرجان آی مرجان آ تو یاری همیشه آ مثلی تو شیرین آ پیدای نمیشه. سرکشی تو زیباست جوانی تنت فیره باز جوانی تنت فیره باز با اومده کی با تو باشم دلی عاشق چون عاشقه باز دلی عاشق چون عاشقه باز روز میگم مرجان شب میگم مرجان روز میگم مرجان شب میگم مرجان لب داریم و در خواب میگم مرجان عشقت نمیره از دل تو بگو چیکار کنم کاری دل نمیشه و دل تو بگو چیکار کنم روز میگم مرجان شب میگم مرجان آی مرجان آی مرجان آ تو یاری همیشه آ مثلی تو شیرین آ پیدای نمیشه آی مرجان آی مرجان آ تو یاری همیشه آ مثلی تو شیرین آ پیدای نمیشه.
салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони Шаҳнавоз. Ман Райҳона ҳастам аз ноҳияи Дарвоз дархости суруд аз Хайриддини Шариф доштам. Агар пахш мекардед, шод мешудем. салому дуруди бепоён ба кормандони телевизиони Шаҳнавоз. Ман Шоҳини Назриқул аз ноҳияи Айнӣ дархости суруд аз Шодмон Сулаймонӣ доштам. Ситора бошад аз шаҳри Панҷакен дархости суруд аз Орун Афшор кардааст. аҳли оилаи Асрорифо аз ноҳияи Ҷайҳун, Шаҳром аз шаҳри Ҳисор ва Ҷумахон аз ноҳияи Данғара дархости суруд аз Фахриддини Малик карданд. салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони Шаҳнавоз. Фирӯз ҳастам аз шаҳри Бохтар дархости суруд аз Хайриддини Шариф доштам. Маҳмуд аз шаҳри Душанбе менависад: пайваста бо телевизиони Шаҳнавоз ҳастам ва хоҳиши шунидани суруд аз Хайриддини Шарифро дорам. салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони Шаҳнавоз. Муслима ҳастам аз шаҳри Душанбе. Мехостам дар ин нашри барнома як суруд аз Хайриддини Шариф баҳри мухлисон пахш намоед. хуб бинандаҳои азиз, бо дархости зиёди бинандагон як суруд дар иҷрои Хайриддини Шариф омодаи пахш аст. бо ҳам тамошо мекунем. لبیبام آمدنات چی خمار یارمه با نگاه کشتکنی عاشقی زاد به شمار یارمه ناگهان به درای بدم جانکم شکنکم کمک کرمانکم یارمه لبیبام آمدنات چی خمار یارمه با نگاه کشتکنی عاشقی زار به شمار یارمه جانمه ای چشم زدیت مرا دیوانه کدی در نوکی زبانی خلق افسانه کدی چشم زدیت مرا دیوانه کدی در نوکی زبانی خلق افسانه کدی کار نکنی دخته شرمنده شوی در پیشی تمامی مردم آگنده شوی چشمک زدیت چشمک زدیت مرا دیوانه کدی در نوکی زبانی خلق افسانه کدی چشمک زدیت مرا دیوانه کدی در نوکی زبانی خلق افسانه کدی. салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони Шаҳнавоз. Сулҳиддин Зикриёев ҳастам аз ноҳияи Варзоб дархости суруд аз ҳунарманди зиндаёд Зафар Нозимов доштам. Муҳаммадулло ва Шоҳимурод аз ноҳияи Дӯстӣ дархости суруд аз Зафар Нозим карданд. Бинандаи ҳамешагӣ барномаи хостаҳо Саидҷамол аз шаҳри Хуҷанд менависад: бо аҳли оила пайваста барномаи хостаҳоро тамошо менамоем ва миннатдории самимии худро ба таҳиягарони барнома мерасонем. ин лаҳза бошад хоҳиши шунидани суруд дар иҷрои Шодмон Сулаймониро дорем. Шаҳноза бошад аз ноҳияи Зафаробод дархости суруд аз Зиёвиддини Нурзод кардааст. салом, ман Шӯҳрат аз ноҳияи Данғара мехостам дар ин нашри барнома як суруд аз нишонаи Рустам баҳри мухлисон пахш намоед.
ман фаёз ҳастам аз шаҳри душанбе мехостам дар ин нашри барномаи ҷолибу диданӣ як сурд аз саймимини бозор баҳри мухлисон пахш намоед. Кимё бошад аз шаҳри ваҳдат дархости сурд аз Қурбоналӣ Раҳмон кардааст. Муҳиддин аз ноҳияи Рашт дархости сурд аз Зафар Нозимов намудааст. маҳмуд аз шаҳри душанбе бо таманниёти самимии худ ва миннатдорӣ аз аҳли гурӯҳи эҷодии барномаи хостаҳо дархости сурд аз Шодравон Зафар Нозимов кардааст. салом, ман Шуҳрат ҳастам аз ноҳияи Тимурмалик дархости сурд аз ҳунарманди зиндаёд Зафар Нозимов доштам. хуб бинандаҳои азиз, фурсати он аст ки як сурудро аз Шодравон Зафар Нозим бо ҳам тамошо кунем. هر جا که کنم خانه هم خانه تو را یابم هرگز نروم جایی کن جان تو را یابم هرگز نروم جایی کن جان تو را یابم گر خواب کنم شبها بر خانه روم تنها گر خواب کنم شبها بر خانه روم تنها در خواب تو را بینم در خانه تو را یابم در خواب تو را بینم در صحبت هر جمعه کفراخته شد شمعه گرد سر و گردان پروانه تو را یابم گر جانی به می خانه آیم پای پیمانه گر جانی به می خانه آیم پای پیمانه در دست میا شما پیمانه تو را یابم در دست میا شما پیمانه تو را یابم سر بکشم خرخم در باشم غرخم اندر صدف پنهان دردان ترا یابم از خود بیگسیل جامی میزن در گمنامی از خود بیگسیل جامی میزن در گمنامی کندر تو توی وقتم بیگانه تو را یابم کندر تو توی وقتم بیگانه تو را یابم جان
салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони шаҳрнавоз. Нигина ҳастам аз ноҳияи Фархор дар хости суруд аз Севинҷ Муминова доштам. Агар пахш мекардед, шод мешудем. Аз ноҳияи Зафаробод саломи худро ба мо ҳамроз мерасонад ва хоҳиши шунидани суруд дар иҷрои Фарандоз Шараф овора дорад. Шӯҳрат ҳастам аз ноҳияи Дарвоз, мехостам як суруд аз Исмоил Назриев ба аҳли мухлисон пахш намоед. салом, ман Малоҳати Саидхоҷа ҳастам аз шаҳри Душанбе, мехостам як суруд аз Фахриддини Малик дар ин нашри барномаи ҷолибу дидани ба аҳли мухлисон пахш намоед. Сафаралӣ ва Муҳаммад аз ноҳияи Ҳамадонӣ, Саёҳат аз шаҳри Левакан, Дилбар аз шаҳри Душанбе ва Алишер аз ноҳияи Балҷувон дар хости суруд аз Севинҷ Муминова карданд. ба ҳамин мазмун Ясмина, Роҳиламоҳ, Биби Санам, Раҳима, Оишамоҳ, Робия аз ноҳияи Восе ва Фатҳулло аз шаҳри Панҷакен дар хости суруд аз Севинҷ Муминова кардааст. Малика аз шаҳри Норак дар хости суруд аз Севинҷ Муминова кардааст. марҳамат, як суруди дилнишине дар иҷрои Севинҷ Муминова омодаи пахш аст. идомаи барномаи хостаҳо аст. Бинандагони азиз, чанде аз дархостҳои ирсолнамудаатонро иҷро кардем ва кӯшиш мекунем то анҷоми барнома дигар дархостҳоро низ иҷро карда бошем. ҳар кадоми шумо имкон доред ба унвони барномаи хостаҳо паёмак фиристед ва дархости суруд намоед. боз мехонем смс паёмакҳоро. салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони шаҳрнавоз. Рӯё ҳастам аз шаҳри Панҷакен, дар хости суруд аз Нигина Амонқулова доштам. агар пахш мекардед, шод мешудем. равшан аз ноҳияи Дӯстӣ дар хости суруд аз Зафар Аюбӣ намудааст. салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони шаҳрнавоз. Шаҳзод ҳастам аз ноҳияи Ҳамадонӣ, мехостам як суруд аз Гуласал Пулодова ба аҳли мухлисон пахш намоед. ба аҳли гурӯҳи эҷоди барномаи хостаҳо саломи худро мерасонам. Оим Нисо ҳастам аз ноҳияи Деваштиҷ, мехостам як суруд аз Ғолибҷон Юсупов ба аҳли мухлисон пахш намоед. миҷгона аз шаҳри Панҷакен бо таманниёти самимии худ ва миннатдорӣ аз аҳли гурӯҳи эҷоди барномаи хостаҳо дар хости суруд аз Амирҷон Рӯзиев кардааст. салом ба аҳли эҷоди барномаи хостаҳо. мо аҳли оилаи Қурбонуфа аз ноҳияи Восе бинандаи ҳамешагии барномаи хостаҳо ҳастем ва хоҳиши шунидани суруд аз Нигина Амонқуловаро дорем. Сумая, Осиямо, Ислом, Илёс, Эҳсон аз шаҳри Бохтар, Сония, Қурбонмурод аз шаҳри Панҷакен, Зайтуна, Моҳру, Гулдаста, Шоира, Шамигул, Шаҳзода ва Гулпари аз шаҳри Душанбе дар хости суруд аз Нигина Амонқулова карданд. Юсуф аз шаҳри Роғон ва Нуралӣ аз шаҳри Хуҷанд дар хости суруд аз Нигина Амонқулова карданд. хуб, бинандаҳои азиз, фурсати он аст ки як сурудро дар иҷрои Нигина Амонқулова бо ҳам тамошо кунем. عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد. عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد. زنجیر جنون ای دل در پایت مبارک باد. زنجیر جنون ای دل در پایت مبارک باد. دارا شده ای دل دنیایت مبارک باد. دارا شده ای دل دنیایت مبارک باد. عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد. زنجیر جنون ای دل در پایت مبارک باد.
عاقل و فرزانم گه به خود و دیوانم گه دیر و حرم گردی گه دیر و حرم گردی گه بر در بود خانم گه بر در بود خانم خالص شده ای دل عقبایت مبارک باد خالص شده ای دل عقبایت مبارک باد عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد پیدا شده ای دل احیایت مبارک باد پیدا شده ای دل احیایت مبارک باد عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد زنجیر جنون ای دل در پایت مبارک باد салом ба шумо ва кулли бинандаҳои телевизиони шаҳрнавоз. меҷгона ҳастам аз ноҳияи восе дар хости суруд аз фотима машрабова доштам. аҳли оилаи сафоифа аз ноҳияи хуросон ва рамзия ансори ҷонона аз ноҳияи восе дар хости суруд аз шоҳин абдуллоев карданд. ба ҳамин мазмун мадина аз ноҳияи вахш дар хости суруд аз ҷаннатулло абдуллоев кардааст. абу муслим аз ноҳияи темурмалик дар хости суруд аз фирӯза ҷуманиёзова намудааст. темур нуров аз шаҳри панҷакен дар хости суруд аз афзалшоҳ шодиев кардааст. аз шаҳри левакан сафар саломи худро ба мо мерасонад ва хоҳиши шунидани суруд аз давлатманд холовро дорад. беғам давлатова аз ноҳияи восе ва як гурӯҳ сокинони ноҳияи темурмалик шарбат далер шӯҳрат сафарбек ва азизулло дар хости суруд аз шоҳин абдуллоев намуданд. матлуба ва юсуф аз шаҳри кӯлоб ва шабнам аз шаҳри душанбе дар хости суруд аз ҷаннатулло абдуллоев намуданд. мадина сумая шаҳзода шукрона билол насим ва умар аз ноҳияи ҷалолиддини балхӣ аз барномаи хостаҳо дар хости суруд аз фотима машрабова намуданд. инак сурудеро дар иҷрои шоҳин абдуллоев фотима машрабова ҷаннатулло абдуллоев пешниҳоди шумо менамоем.
پیوندو تنم از تو جدایه هی جانم به تو پیوندو تنم از تو جدا салом ба шумо ба кулли бинандаҳои телевизиони шаҳрнавоз. Тиловат ҳастам аз ноҳияи айнӣ. Мехостам дар ин нашри барнома як сурда аз Валиҷон Азизов баҳри мухлисон пахш намоед. Як гурӯҳ сокинони ноҳияи айнӣ Зулола Муборак, Зулфина ва Лола миннатдории худро ба аҳли гурӯҳи эҷодии барномаи хостаҳо мерасонанд ва хоҳиши шунидани суруд аз Валиҷон Азизовро доранд. Салом, ман Муҳсин аз шаҳри Ҳисор мехостам дар ин нашри барнома як сурда аз Ориёну Саид баҳри мухлисон пахш намоед. исмоил аз шаҳри Душанбе менависад: пайваста бо телевизиони Шаҳрнавоз ҳастем ва миннатдории самимии худро ба кормандони муассиса мерасонем. Ин лаҳза бошад хоҳиши шунидани суруд аз Музаффар Боиматовро дорем. Хуршед бошад аз ноҳияи Данғара дархости суруд аз Муҳаммад Рафиқ Кароматулло кардааст. салому дуруди бепоён ба кормандони телевизиони Шаҳрнавоз. Ман Ҷамшед аз ноҳияи Ҳамадонӣ бинандаи ҳамешагии барномаи хостаҳо ҳастам. Мехостам як суруд аз Фахриддини Малик баҳри мухлисон пахш намоед. Гулиҷон аз ноҳияи Фархор, Иззатулло аз ноҳияи Ҳамадонӣ ва Фотима аз ноҳияи айнӣ дархости суруд аз Валиҷон Азизов карданд. Абдулла аз ноҳияи шаҳри Туз, Рамиддин аз ноҳияи Нуробод ва Зикрулло аз ноҳияи Рашт аз барномаи хостаҳо дархости суруд аз Валиҷон Азизов намуданд. Мутриба аз ноҳияи Варзов ва Муҳайё аз шаҳри Бухтар дархости суруд аз Валиҷон Азизов намуданд. Хуб бинандаҳои азиз, фурсати он аст ки як сурудро дар иҷрои Валиҷон Азизов бо ҳам тамошо кунем. بروی شاخه سبزی درختان کبوترهای عاشق لا ندارند.
کناری هم در آن کاشانه خود قراری زندگانی را گذارند. مرا هم خانه امیدهایم وطن باشد از اول تا به آخر. شتابی عمر ما را پیر سازد نمی گردد ولی عشقی وطن پیر. وطن مادر ایا پشت و پناهم اگر قدرت ندانم روز سیاهم. وطن مادر ایا پشت و پناهم اگر قدرت ندانم روز سیاهم. خیالاً می روم تا کوی مادر که گلهای شفق را آب می داد. به لبخندی سراپا نور و بارش شبم را جلوه‌ای مهتاب می داد. به من می گفت دنیا بیکنار است، وطن یکتاست اما مثل مادر. به من می گفت اصلا روی عالم نگیرد جای مادر مادرندر. وطن مادر ایا پشت و پناهم اگر قدرت ندانم رو سیاهم. وطن مادر ایا پشت و پناهم اگر قدرت ندانم رو سیاهم. وطن مادر ایا پشت و پناهم اگر قدرت ندانم رو سیاهم. бинандаҳои азизи телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз, вақти ба барномаи мо ҷудо гардида ба охир расид. рақамҳои мо доим фаъол аст. ҳар кадоми шумо метавонед дар давоми ҳафта ба унвони барномаи хосаҳо ба рақами 9394422 тариқи смс паёмак ва ё дар саҳифаи инстаграми телевизиони шаҳнавоз дархости суруд намоед. ба ҳамаи шумо рӯзгори хушу босаодат ва комёбиву сарбаландиро орзумандем. бигзор зиндагиятон ҳамеша лабрези шодӣ бошад. хайр. مجموعی بخت و شادی است، نامه آسودگی و مژده آبادی است. از سخای شهر دیجو سبز دامن وادی هست، بهترین نعمت برای آدمی آزادی است، آزادی است، آزادی است. جیب اگر در بامی هستی پرچم اقبالی ما
ابر کس قبله خیزد شاه اگر که عادل است جیل اگر در بامی هستی پرچم اقبالی ما سرخ روی های ما از فیض استقلالی ما جیل اگر در بامی هستی